Рафтем, ака, ё нархаш ваеш, рафтем. Соли бароришаш 2014, пластмасс калон, мақсад щит дора, пешта сеткача дора. Иш айдиш, ай иш фарқ мекуна ай дигарош. Нархи? Нархи 6000. 6000. Инаиш нархаш 5200, бо савдо мешава. Балонош 17, солаш 2012. Инаш соли бароришаш 2012, балонош 17, мотор турбо. Ишам ҳами хел. Нархош? Нархҳои инош 5200, бо савдо мешава. Ҳамун? Соли бароришаш, марҳамат, бине. Ина иш бо на қафояш ҳамаш вагони. Под заказам вай мекунем, чандта заказ дар кор боша, заказ кунӣ. Бо ҳаста? Чӣ хел цвет маъқул боша, ҳам хел цвет, мақсад, ба дили одамо мекунем, метиҳем. Выбормо бисёрай. Ина, марҳамат. Адресомон тарафи бозори Меҳригон, Пойтахт 90.